18 миллион сомонӣ маблағ аз бюджети вилояти суғд барои харидории маводи сӯхт дар фасли тирамоҳу зимистони омада истода ҷудо гардидааст. Ба 17 миллион сомонии он ангишт харидорӣ мекунанду муассисаҳои соҳаи буҷабиро ба зимистонгузаронӣ омода месозанд. Аз ҷумла барои муассисаҳои соҳаи маориф 13 миллиону 260 ҳазор сомонӣ, соҳаи тандурустӣ 4 миллиону 274 ҳазору 600 сомонӣ равона мегардад. боқӣ монда ба дигар соҳаҳо тақсим мешавад. Дар ин бора Хол Ҳайдар, муовини якуми раиси вилояти суғд, зимни пешниҳоди ҳисобот дар ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба зимистонгузаронӣ маълумот дод. Ба соҳаи фарҳанги 141,7 ҳазор сомонӣ, дигар соҳаҳои бюджетӣ 197,8 ҳазор сомонӣ. ғайр аз ин ба 11 шаҳрноҳияҳои субвенсионӣ 8 миллион 226,7 ҳазор сомонӣ аллакай ҷудо шуда равон карда шуданд. корбарӣ дар ин самт дар ҳама шаҳрноҳияҳо идома дорад. ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба зимистонгузаронӣ ба таври маҷозӣ ё худ онлайн доир шуд. ҷаласаи мазкурро муовини сарвазири кишвар роҳбарӣ намуда аз рафти омодагии тамоми соҳаҳо дар вилояту шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба зимистонгузаронӣ ошно гардид. Дар ҷаласа аъзоёни ситоди вилояти суғд бо роҳбарии муовини якуми раиси вилояти суғд Хол Ҳайдар иштирок намуданд. қайд гардид ки дар давраи омодагӣ ба фасли сармо дар вилояти суғд 201 нуқтаи фурӯши статсионарии ангишт ва 315 нуқтаи сайёр ташкил карда мешавад. сифати ангишт дар кон бад нест. вақте ки аз ҳамонҷо мебурад то маркази барқ гармидии рафтан баъд сифаташ бад мешавад, ҳолон ки аз лаборатория мегзарад. ман шахсан ҳамроҳи роҳбарони корхонаҳо рафта дар ҳамонҷо истодам чанд маротиба. ҳатто баъди лабораторияи ҳамон маркази барқ гармидии гузарондан сангҳое ки дар дарьё мешаванд вай дар таркиби кон нест, ҳамин хел сангҳоам пайдо шуданд. яъне инҷа дигар чиз аст, ҳамира як бор назорат кардан дар кор мешавад ки вай сифати ангиш дар куҷо гум мешавад. дар ҷаласаи мазкур тамоми нақшаи чорабиниҳои омодагӣ ба зимистонгузаронии солҳои 2022-2023 мавриди таҳлил қарор гирифт. аз ҷумла таъминоти аҳолӣ бо барқ, фаъолияти нерӯйгоҳҳои барқӣ ва қарз аз истифодаи нерӯи барқ ибрози назар карда шуд. дар вилояти суғд қарз аз ҳисоби истифодаи нерӯи барқ 71 миллион сомониро ташкил медиҳад. аксарияти он бошад ба соҳаи обёрӣ рост меояд. ягон кишоварз оба бепул гирифтагӣ нест муҳтарам муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон. лекин қарз сол ба сол зиёд шуда истодааст. ҳатто қарзи музди менат пайдо шудааст аз ҳамин. барои ҳамин эҳтирома хоҳиш мекунам агентии бедоҷи замин ва обёрии масъаларо бинад ки ҳамин одамо чӣ хел кор мекунанд. мо чанд маротиба пешниҳод кардем, мутаассифона масъала то имрӯз ҳал нашудааст. ҳозирам ҳамин проблема ҷой дорад. агар дастгирӣ кунанд сохтҳои ҷумҳуриявӣ мо ин корро карда метавонем. дар вилояти суғд барои омодагӣ ба зимистонгузаронӣ қарори дахлдори раиси вилоят ба имзо расонида шуда ситод ва нақшаи чорабинӣ роҳандозӣ гардидааст. тибқи он захираи маҳсулоти кишоварзӣ аз 1 октябри соли равон оғоз мегардад.